ассалому алейкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омадед ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, ана акума маълимаи беҳтарини англисия барои шумо пешкаш мекунам, чун ҳамешагӣ ма фарзанди худам ки мехона барои шумо ҳаматонда тавсия медиҳам. духтаро кадоме ки мехоҳа ки курси англисӣ бигира, ози пакет тайёр карда самостоятельно ёд мегира, ба дари курси англисӣ чӣ хеле ма камтар маълумот медиҳам. ҳозир айни ҳол амихел группа ташкил кардаге ҳами забони англисира пакет карди мехарин, ҳамаи фарзандотон метавона ба ёд гирад. духтаро ба шумо дар Россия ҳастен, дар ки ҷое ҳастен, ози забони русӣ кати ҳамашон мефаҳманд кӯдакоко и метавона ки ба забони русӣ шумо дар пакетҳоро тайёр кардаге шумо вақте ки курса мехарен дарса мегзаран бо забони русӣ перевод кардаге бисёр чизоша осон меша, фарзандои шумо ёд мегиранд. дар хона бекор нишаста омадагӣ дар бекоришон мегзаранд, дарсшонам мехонанд, хоҳа хоҳарчашай додарчашай бачаҳои калон шумо ҳам метавонанд ки аи курс бигирен, фарзандотонда занҳо бачаҳои калонтонда метавонанд ки бихонанд. духтаро бениҳоят курси нағзай нутқшона буро мекунад, замони оянда гузашта ҳамаро ёд метиҳанд. аз аптека ягон чӣ харидан, муошират кардан дар бораи худаш, дар бораи оилаш ҳамаро дар курс мефаҳмонанд. нархи курс 200 сомон арзон кардагиянд. духтаро муроҷиат кунед. духтаро 200 сомонда шумо метавонед ки ҳамаи оилатон даи курс пакета бихарен, дарса ёд гирен. кӯдакотон дар мактаб озодона метавонад ки забони англисия дарсша хушрӯ ҷавоб диҳад. метавонад дигар давлатҳорам равад, осон шавашон. забондонӣ ҷаҳондонӣ гуфтагиам барои ҳамин. духтаро ҳозир ки фарзандои мо хурд аста, зеҳншонда хушрӯ ҷо мешавад, лекин барои калонсолам дарс дода мешавад. пакета метавонанд ки бихаранд, дарса ёд гиранд, самостоятельно баъди дарсошон меомӯзонанд. номерои рӯи экранда муроҷиат кунед. ватсап доранд, ҳамаша мефаҳмонанд. муаллимаи бо таҷрибаи. духтаро ана ки иҷада ма барои шумо нишон додестам манту кадом, мантуи кадуги ҳами тиёркара отзивша нишон додам. бинен чӣ хеле мекуна. дига каду дад ахтона ғам наметиҳен, дастотона намезанен да тиёрка. ма ҳами хел будам як не як ҳами каданда дастма мезадам. ҳами хел коро осон мекуна. ида метонен сабзирам гузаронен, ҳамаи чиза мешава гузаронда. сетана садка дора беҳад чизи хуб. дар телеграм духтаро монда будам, пурсида буданд ки баъд нишон тиҳен чӣ хел мекуна ҳами морам бихарем. ина духтаро ҳами хел хушрӯ коро осон кард. ма ғамам надодам, ними кадура дар 1 дақиқа гузарондам, тамом. фақат пӯсти кадура гирифтам, тамом. ина духтаро бинед чӣ кор осон мекуна. осон шӯиша намегӯен, ҳами дастона намезанед, об да монену, тамом тоза мешавад. хамири манту об, намак, орд духтаро тамом. ҳичи андохтагӣ нестам дига. бинед золаша ҳами сахтак мешӯрем, мемоне мераса хушрӯ расид, тунук мекунен. ина ки фаршда пиёз камта дымбареза кардам, кадуи сабза ки хушрӯ чихоз ба маззаи ҳами кадуи сабза қати кардам. ба гӯшт чанд брида гӯште ки дар кор боша реза мекунем, мурч зира мекунем. фарша тайёр кардам, камта равған ҳамроҳ кардагим дар фарш. ба равғани ҳамо думбара реза кардам майдача. нами хел мепечонем. бинен чӣ хел хамириш нозук омадагие. об, намак, орд духтаро мантупазак да оба пешакӣ мемонем, гарм шудан мегира, меҷӯша. мо лист дода печонда равған карда таги листа мемонам. инам хел духтаро барои ҳамо тиёрка хостам ки ҳамаша ба ябора нишон тиҳам чӣ хел тиёрка коро осон мекардай. дар группаи телеграм монда будам, духтаро пурсидам бисёриҳошон. ина барои шумо отзифи зинда барои ки ма худам истифода бурдам барои шумо тавсия медиҳам. духтаро бигирен, ай куҷои харидорӣ мекунем бихарен, лекин кортона осон мекардай. ҳами ҳозир чӣ хеле кори осон боша, бо чанд кори дигата успед мекунем. ина мантои кадугира тайёр кардам. духтаро иҷода як рӯз пирог кардам. рецептша дар канал ҳастай ҳами пирога. хоҳен дарунашда чормағз андозен, мавиз андозен, чизе ки мехоҳен андозен. ҳозир ма дар рӯи экран рецептша менависам ба ҳар ҳол, лекин рецептш дар ҳами вайм ҳастай ютубумда. духтаро баъд иҷода боз як рӯзи дигар буд, пикник кардем ҳавлида. ҳама каса хештабуро ҷамъ шудем ҳавли ҳеварумда. иҷода хуштоманам ҳастай қайсин гулома мехонагиё ҳама касада вай кардем пикники оилавӣ.
казанкабоб тайёр кардем. Угро аввал якум шуда угрои дастӣ, дуюм шуда казанкабоб. Ҳама касаи намиҷа озир казанкабобам тайёр шудеста. Камта навор хира ҳай духтаро бахшиш видео ҳами хел шудай хира омадай. Бинед казанкабоби беҳад бамаза дар алоб бо чихела ҳами бӯи алоб бамаза мекуна. Дар иҷа угро ҳами хел ҳамчун тайёр кардан. ай хотире ки навора дигар телефон қади кардан барои ҳами камтар хиратар омадай. иҷа самбусаҳои туркӣ ҳамиё ҳамаш дар канали ма ҳастай духтаро. казанкабобам ҳастай, самбусаи туркиам ҳастай, угрорам ҳастай духтаро. хай бо ина угроие ки бо дар алов чихе бамазае. ҳамаи чизакҳои бамаза пухтагӣ салатам буда. иҷа салатша вақт нашуд ки навор кунем. ина дигар чизоша камкамакӣ барои шумо навор кардам. бениҳоят хуб шиштем. як рӯзи оилавӣ буд. дар ҳавои тоза дар берун дар рӯи кат шиштагӣ будем духтаро. ин рӯзоа ки мегзара ози гармиёрам рафтестай аллакай салқин кадестай ватанам. бисёро пурсиданд ки подписчикои нав ки шумо дар куҷо зиндагӣ мекунем. мо дар тоҷикистон зиндагӣ мекунем ватанда душанбеда духтаро. инам самбусаи туркӣ рецептиш ҳаст духтаро. ина борои ма бо аз хитой омада иқаша кушодум иқашахай накушодум барои шумо нишон метиҳам. ина ёша кушодум пакетоша гуфтум ки бо 1 соат вақт бисёри баъд дар рӯзи баъд мешавад. инаи голфикора духтарам дакадам сетай озин мекушои нишонтон метам. инаи карзинкара кадам хай камтар ози пачақакай соз мешавад. и карзинкай дар мужда косметикаам хали чизакои худма мемонам. ганда ба қуввати хушрӯ маъқул мешуд. сифатш бениҳоят хушрӯ и арзона. ма ҳамира худаш айҷош 5 сомона 6 сомон заказ кардам. ҳами обши қати весиш ҳами 10 сом дарасида ки дар магазино 60-70 сомай нами. хайна кадоме ки курси китай мехона духтаро номерои мада муроҷиат кунед. ётон метам рӯи экрандай. ина ҳа голфикош набинед. сеташ ина сетара ма на и як донаш 25 сомонай дар бозор. ма сетара дар обши қати вес ҳамаи чиш мумкин 15 сомони хумо ғалтида боша. сетада инаш сердечка иш бантика ина расбаёшда инаи узоракош иш однатония. ина сета ая магазин хали сета я нарх якта я нархам хали ма сетага гирифтам гудакода. баъд иҷада хай кепка бачамда гирифтам. хали майкай таҳпусакш гирифтам хали фирмини хушрӯайдаи. баъд шорт гирифтам. хай шортика бо нишон дода будам барои ки бо дуюм бор заказш кардам. ай ҳами бачамда шортики нами хона пушад сабукай. инам хали материалай шортика бинед хали лёх кайда хонада мепуша. маҳқул шуд як бор када будамаш бо кадам ҳам хе арзонака. и барои духтаро кадометон ки мехоҳед курси мара бихонен бо тамоми секретош номерои мада муроҷиат кунед. ишам бачамда кадам. и нами вая таҳпушакошай сета комплект вая качествени хушрӯай ишам бо нархи хали арзон заказ кардам. баъд зарядмонакш кардам. ина и дута шнур дора. ба хали комплект дута отдельный барои зарядмонаку кардам. аи зарядмонашо заряд мондай телефонишда айфон да гирифтам. инаи бо запасной шнур дошта. дута шнур дора. ба я нарх мебиёд чихе выгоднее. оз я шнури ами 60-70 сомай оригиналаш 100 сомам даже мефурӯшанд я шнурша. ами тайп вая ини айфонои пештарай ҳозироне тайпсини. баъд духтарони хали худамда чӣ кардам тен оз мекушам. ина духтаро тенаш и тен вая сиёҳу коричневый тёмный коричневый. ина вай шоточкаи ваиш кисташ ай кадам барои қош хеле естественно қоши настоящий худат борӣ мешавад. баъд водостойки бадамо вақте ки отзывоша дидам вай хондумша водостойки агу мешӯям намерава то 2028 будай. цветиш мана махкуш ира кадам. баъд я набори чӣ кардам духтаро худамда. ина пинсеп iyo балха арзонай дар ҷо ҳама чи арзонай iyo копейк меистаде хе бигирем. оз мира бозора мира якта ҳами миҷарахча қимат мегири. и миҷоҳои чиста натурални пучкавояй ира мекунӣ мегирӣ хали постоянно намечаспонӣ. ягон маърака ягон ҷо мерӣ мекуниша бубинӣ чӣ хушрӯай ваеш пластмассаки хушрӯдай хе нежни мягкий натуральный боряй. и ҳам хе қиматай ки дар магазино мефурӯшанд. ма ай кадам бо дар дарунаш
ҳам пинсет ҳам клеша падарка мондия чихе зуро ба мада намефорам фақат ба ҳамиҷа заказ мекунам набори чӣ кардам наи пускнаки чиз и фирминишай нами ба қувватере бинен чихела авашариска борида нами пуск мекунӣ пускнакшай ира қати корчачаш кардам корчачашам ҳам хеле хушрӯ барои ягон ҷо мебари пикник меравӣ даст кришкаш маҳкам мешавад ҳам барои мева пускунӣ зурай духтаро ай набур кардам иқа чизора кушодам иқа шана кушодам гуфтам баъд хушмуда нишон кем барои 1 саат букушом и видеои ман 20 минут мешавад бинен як даста ба чихе қина и барои пончикай духтаро ира бинен исиш чихе остри хушрӯай мхе форид ма ози амира пончик пазику амхе меджиқи даруншам тайёр мекуна арзон айнамиё барои мехоҳам ки ҳаматон духтаро ёд гирен курс бухонед ба худтона ба кӯдакотона ранги ма бизнесам накунед ба худтона заказ мекунед инаи вая теннискара духтарам дакадам зайнаб дакадам барои мактабравиш остин калта дар мактабам мепӯшанд ира бинен чиста теннискаш чӣ хушрӯай кардам брендовишай бо ами бо ҷода чанд сифат дорам сифатҳои нақша кардам баъд вай ина духтаро тенниска барои зайнаб иҷода таксарӣ кардам паравои хеле пар дора канку синтифони таксари синтифон кардам пар не иш зажими че духтаро барои сатрай зажими вая магнитния ин хеле ҳуй мекунӣ магнит дора сӯзанак нест ки сихат куна удобния канам хада шарфут сахт мекунӣ магнит дора места гуфтам якта проба кунам ку маъқулум шава ба ай ҳама цветш яктай мекунам шарфум ҳар хелай шарфи арганза сафед карда будам бо ина чишам кардам голубой цвет цвети хушрӯа яркия осмони рангайда камта дар видео тёмӣ меяд баъдам хали и сафедам мешавад ами кабутам мешавад бо золотистиша мира ай кардам хаира арганзай ҳаматон ба фикрам медонен духтаро накушомша вақт бисёр меша видео амн чизои кухняра нишонтиям духтаро инаи вай кардам яктай дигар чӣ мегаша ина духтаро и чия измилчитилай измилчитили электронни тайёри хали розеткада сахт намекунед дута розетка доша дору меша бе розетка кардам ина духтаро ха маҳкам меша ям ха маъқулум шуд шумо як дастаи маҳкам мекунед ҳа зарядмонак дора зарядш мемонӣ ба ини телефонам бимонӣ мешавад зарядш мемонам хитой заказ кардам хитои навистаги мефаҳмидаги ина номум кати мебиёяд духтаро ном қати борта сразу ба номут мери мегирӣ баъд и ватшам вай баъд не чашкаш 350 миллиграмм чашкои калонтараш бо ай ҳастай майда чишам ҳастай ба қувват я фирма ким чихе буда ин хеле нағз ро ина корчачаш бинен 6 корча дора гуфта даму вай чӣ када будта 4 6 бинен чӣ зурай ина духтаро бинен заводской заряд зура чихе мощностшам зур и қати мешавад чӣ бикунед духтаро помидора мезани тест хирак мекунӣ ягон як косача помидор зерабои тест хирак гӯштам и мезана и ҳамаи чия мезана гуфтаги даваиш нишон додаги бод видео штат бо видео дора тамошо мекунӣ давуҷа отзив дора хариди одамо маъқул шуд мехарӣ ҷа духтаро инаи найсер дайсер кардам ирама чанд қабат мехостам инами хел мевагиёра майда мекуна ҳам тёрка дора чанд рола бозӣ мекунем эҷада чизоша бинед тёрка мекунем хали чиз вая беҳад чизи хубайда дар кория бози нишон медиҳем бо иҷада ини хали гирифтатай дигар бинед духтаро наи как мясрубкаи пластмассияй ҳачсакош наи мегзарона ҳамаи чия мегзарона ман барои основной барои каду гирифтам нами каду қати ягон чӣ мекунӣ ҳамон мегирай таб тёрка куниш сахтай и қати секунда ина насадкаи ҳамон каду секунда мекунӣ корот буд мешава зато вақти одамам кам мегира ҳам даста ягон ҷӯша намезяда тёрка оз мекушом нишон медиҳам ина духтаро кушодумша инаи мевара ягон сабзавота сахт мекунӣ барои тёрка кардан даста назана ина вайш паковкаш ина ҳамаи чизиш дар дарунша и дирола боз мекуна ҳам найсер дайсер мешавад ай кухни камбайн бори ҳамаш ай и ручнояй ин хали доштай
ина насадкоҳош чанд насадка дора. Сабзи салат сабзигӣ мекунӣ, ина насадкои салат сабзигӣ динамча. Инаи халибочи дора. Ина ё барои майдакунӣ дастеку пиёза майда кадай ранг ина мекуна. Ина инҷа бо шоткача дора. Ихои мевара ба имеқад тоза мекунӣ. Иш барои инаи полондан ронча шушдан мевагиёи об дора меброра ку соша. Инаи дин намуд бо ихали чӣ дора. Ина дин намуд ихали авқа тез буда тезак ёш. Барои инаи ма оливия ҳам салат мекунам. Ҳам хидаркория ма ки як рон я намуд салат винегрет оливия да мекунӣ осонай вақта намегира. Бо ини хали я давашсар дошта. Аи ҳозир дигаришам нишон метиҳам. Насадкои ирам бровардам. Дигарира ёрам ҳозир янимони вайша нишон тиҳам. Инаи насадкои вай. Насадкои инаи. Насад. Ина духтаро ира инами насадка қати кадура мекунӣ. Хоини ростако қати ягон чиз дига мекунӣ. Иш қати бо камта майдатар мекуна. Мегзарони хранги ясрука бури мегзарони айҷа кадура меандозӣ наҳа. Айҷа меандозӣ хад бо камта ҷиқиганш мегири ки тез даркна. Ба тайёр меша. Дига вақтат намегзара инамҷа да коробкашам ҳатто ҳастай бинин. Мегзарона донагирам мегзана орд мекуна. Сирам мегзарони ба сир меша болои питсада тез мегзарони болои питсада мекунӣ. И ҳам хе чизи нағзай духтаро кортуна осон мекуна. Бутонин ҳами чизо бихарин. Вақте ки курси мара ёд мегирин духтаро ба ҳами чизоро бо нархи арзон заказ мекунин. Духтарако иш карзинкачӯҳои сетага на майдачаш и очабача мегам хали карзинка кадом гирифтам дар накош навин чихи эстетичнай хушрувай и карзинка инай средниш се размер дора иш средни иш калон хушрувай материалаш ҳами хали латагиша кадам ҳам и хели чишакадам инай хали сахтак буфтагиша беҳад хушрувай любой чистона метонем бомонен парядка места даруниш фанерода шкафода ай кадам набор маъқулум шуда мирам беҳад чизи хушрӯ баъданай болиши пар кадаги музи мекушом нишонтон метон ина ба номи ма ай хитой ина хитой бинед номи ма инеҷада чапанаги қатиявеш сурайё балан хад мезанам борора мебиёя мекушом нишон метон духтаро ҳамо вай кадагим фирма Hilton кадам як брендови чизоша ма заказ мекунам да чизе ки нағз боша и полностью намичи кадаги айша майдаш кадаги ҳозир мекушои и қадар мешавад духтарои рабинем шушда бои дута наволочка падарка дошт дарунишда мақсад намекови размери и худаш тайёра каем чон баъд чи хеле ки роӣ кунан инаи сери цвет кадай мада сери хай хушрӯҳа гирам нежни як дута наволочкае ки ҳам пахта дора ҳам хеле сатинови бори сатин пахтагие хушрӯ ду наволочкаш қатишай ай медохта бошан ягон замок дора ба фикрам ин айҷаш замок дошта дидин айҷаш медозӣ хайнам хали ҳол мекушомша хали исиш мекадай ба дам мекадай ёзи вакуум кадагие маҳкамай ина дутта таксариё хуш рӯи фасонак хайнам қадар бор заказ кардам иҷада бо як хел шав гирифтам бурдан кудако борошона чизоями дар кори бад метонен касе ки мехоҳад курс хондан номерои мада дар рӯи экран мондаге ватсап дорум нависед курс мегзарон бо нархи арзонай курси ма баъди хали ҳамаи чизиш кати хали курсон неста ки ёдтиян секретош қати нозукиёш қати ма дар курсон барои шумо мегзарам ёдтон метиҳам самостоятельно худтон барои худат фарзандо чизе мехоҳӣ заказ мекунӣ бор